дар толори маҷлисгоҳи Федератсияи футболи Тоҷикистон, Лигаи футболи кишвар ва ширкати байналмилалии Париматч шартномаи ҳамкорӣ бастанд. Дар оғоз намояндагони Федератсияи футболи кишвар ва ширкати ёдшуда суханронӣ карда, ибрози умедворӣ намуданд, ки ин ҳамкорӣ барои ҳарду ҷониб судманд хоҳад буд. аз ҷумла Дилшод Ҷуразода иброз дошт: шодем, ки ширкати байналмилалӣ шарики боэътимоди мо мешавад ва умедворам ҳамкориҳо тӯлонӣ хоҳад буд. Абдусаттор Ҳасанов, директори Париматчи Тоҷикистон, низ иброз дошт дар пайи ин ҳамкорӣ ҳадафи онҳо ба сатҳи нав баровардани мусобиқаҳои Лигаи футболи Тоҷикистон ва ҳамагонӣ кардани футбол мебошад. Сипас хабарнигорон ба саволҳои худ ҷавоб гирифтанд. намояндагони Париматч ҷанбаи молиявии шартномаи мазкурро сирри тиҷории худ баршумурданд, аммо гуфтанд, барои эҷоди таҳаввул дар футбол кофӣ хоҳад буд. ҳамин тавр ширкати Париматч шарики расмии Лигаи футболи кишвар шуда, ному нишони ин ширкат дар мусобиқаҳои Лигаи футбол, ҷом ва суперҷоми Тоҷикистон дар майдонҳо ҷо дода мешавад. дуҷониб тасмим доранд ҳамчунин барои ҷалби мухлисон ба майдонҳо озмун ва барномаҳои гуногун баргузор намоянд, зеро футбол асосан барои мухлисон аст. дар маҷмӯъ ҳадафи ҳарду тараф боло бурдани сатҳи бозии дастаҳо ва ташкили мунтахаби қавӣ баён гардид. ҳамин тавр Дилшод Ҷуразода ва Абдусаттор Ҳасанов шартномаи ҳамкориро имзо намуданду дуҷониб ҳамчунин мубодилаи тӯҳфаҳо карданд, то дастаҳои футболии кишвар дастовардҳои бештар дошта бошанд.